дар доираи барномаи омӯзишӣ оид ба пешгирии ҳолатҳои фавқулода ва оқибатҳои он, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мувофиқа бо мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатӣ рӯзи мудофиаи гражданиро дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат роҳандозӣ намудааст. ин чорабинӣ дар ҷамоати деҳоти ба номи Ҷурараҳмонови шаҳри Турсунзода ба таври намунавӣ бо иштироки роҳбарони муассисаҳо ва иштироки бевоситаи гурӯҳи наҷотбахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт. дар назди дарёҳо ва дохили деҳаҳо бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ҷамъомад баргузор гашта, маърузаҳои намояндагони ситёд оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳр дар мавзӯи роҳҳои ҳифзи сокинон дар ҳолатҳои фавқулода шунида шуд. ҳамчунин бо мақсади пешгирии бемории сироятии коронавирус COVID-19 Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар тамоми кӯчаву хиёбонҳо, манзилҳои истиқоматӣ, дӯконҳои хизматию маишӣ, корхонаву ташкилот, муассисаҳои таълимиву тандурустиро бо пошидани моеъҳои зидди вирусӣ безарар гардонида корҳои фаҳмондагиро байни аҳолӣ ба роҳ монданд. оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, эътиноф, пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода барои соли 2020 дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҷурараҳмонов гузарондани машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда қуввои воситаҳо ҳангоми бартараф намудани оқибати омадани сел ва пешгирии бемориҳои сироятӣ ба нақша гирифта шуда ва имрӯз ташкил ва гузаронида шуд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур муайян намудани вазифаҳои ҳайати роҳбарикунандаи ҷамоат ва бартараф намудани онҳо дар ҳолатҳои фавқулода мебошад. ва имрӯз ба ҳамагон маълум аст ки дар ҳудуди ҷамоати ба номи Ҷурараҳмонов тамоми он ташкилоту корхонаҳое ки кору фаъолият мекунанд қуввои воситаҳои худро бо эълони бонки ҷамъшавии шӯъбаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз субҳи барвақт омода намуда барои бартараф намудани оқибати омадани сел ва гузарондани корҳои безараргардонии дезинфексионӣ сафарбар гардиданд. дар чорабинии мазкур зиёда аз садҳо нафар ҳайати роҳбарикунанда ва даҳҳо адад қуввои воситаҳо, техникаҳои муҳандисӣ ва боркаш ширкат варзида гузаронида шуд ки дар ин самт корҳо идома дорад. дар охири чорабинӣ аз ҷониби ситёд оид ба ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ба беҳтарин иштирокчиён ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.